Дадом, сева ҷинс, не? Намедонам, мано тез биёфтам, ҳакор давида будам. Акнун, фарзандонам, модарат гузаштагиш бимона як чанд сол шуд. Бояд ин чиза ҳадду худат дарк кунӣ. Инат оилат ки хонат даронду мурӣ, бояд оилат ки хонат даронду мурӣ. Ман инҷо мана танҳо зиқ мондосиам охири вақто. Ин чизам як фикр кун то. Тӯри гапашо. Худом, фаҳмиданам мо даҳкор буд. Акун одам пир шавад, танҳоӣ мекиштааст. Ман ин гапам ки чизе мегуфтагӣ ман. Шуд, дадо, шуд. Шуд, а? Шуд, шуд. Мо Тамом, фаҳмидим. Фаҳмидими? Туям фаҳмидӣ, а? Фаҳмидим, тамом. Ҳамаша ес мекунем, шумо хавотир нашед, айби мо шудасте, а? Рафтем. Рафтем, а? Ҳал кара биёем. Ҳай, писаром ба гап нест, нимта намеёк бафаҳмид. Э, тарбияш ба гап нест, тарбии худа мегифтагӣ. Ин чӣ хелаш меёфтагӣ бошад акун, а? Е, падарат ба раҳмат, ҳадуте ақлу фаросат. Ай, ман чизе гам, чизе оварди ҳадуд. Ман ақлама ҷонашуд, наход одам то ҳамида тупой бошад, а? Плейстейшн сарам ба мезанам. Ман чизе гам, чизе оварди ҳади ту. Ҳа, кун зиқ шудосиам гуфтид, последний модель зӯраш овардӣ. Ҳама зиқ мондосиам гуфтам, ҳама ту это зӯраша биёр гуфтам, наход. Ҳозир, ҳозир, дадом. Ана, гитараам овардем. Гитар те? Фаҳмидими?